салом ба ҳама мухлисони ашадии барселона ва канали Барса ТЖ. Гризман новобаста аз коҳиш ёфтани маошаш дар Атлетико Мадрид боқӣ монда нест. Манчестер Юнайтед шояд ҳамин ҳафта Де Йонгро дар Олд Траффорд муаррифӣ кунад. Барселона Ланглеро ба Тоттенхем барои 1 сол иҷора медиҳад. Мемфис Депай ду паёмаки аҷибе дар твиттераш навист ва мухлисон барои ин кораш хандиданд. Ин ва дигар хабарҳои муҳим дар навори имрӯзаи мо. Обуна шавед, лайк ва комментариеро фаромӯш накунед. Шурӯъ мекунем. ҳамлавари фаронсавӣ Антуан Гризман новобаста аз мушкилоти молиявӣ доштани Атлетико Мадрид дар даста мондан мехоҳад. Дар ин бора манбаъҳои аз вазъ огоҳ буда хабар медиҳанд. Дар сурати аз иҷора баргардонидани Алваро Марата аз Ювентус ва Саул аз Челси вазъи даста то ҷои хуб хоҳад шуд. ҳамчунин ба даста овардани Аксел Витсел чун агенти озод метавонад таъсири хубе ба маоши футболбозон расонад. ёдовар мешавем ки соли гузашта Атлетико Мадрид Антуан Гризманро аз Барселона ба муддати 2 сол ба иҷора гирифта буд. дар банди шартнома харидани бозингар низ ишора шудааст, танҳо ба шарте ки ҳамлагари фаронсавӣ дар ҳайати мадридиҳо шумораи муайяни бозиҳоро гузаронад. Гризман дар мавсими гузаштаи Ла Лига 26 бозӣ анҷом дода 3 гол ва 4 ассист ба номаш сабт кардааст. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. нимуҳофизатгар Де Йонг дар равзанаи гузариш аз Барселона ба Манчестер Юнайтед қарор дорад. маҷаллаи варзишии Sky Sport хабар медиҳад ки гуфтушунидҳо дар ҳоли анҷом қарор доранд ва дастаҳо ба хулосаи дақиқи худ хоҳанд расид. девҳои сурх метавонанд бозингари нави худро дар охири ҳафтаи ҷорӣ муаррифӣ кунанд. даста мехоҳад ин корро дар Олд Траффорд кунад. маблағи гузариш 85 миллион евро гуфта мешавад ва МЮ тасмим дорад 65 миллион дар аввал ва 20 миллион баъдан ҳамчун бонус пардохт кунад. ҳамзамон қайд карда мешавад ки ҳоло чизи 100% дар гузариши Де Йонг гуфта намешавад, чунки қаблан хабар дода шуда буд ки Де Йонг намехоҳад ба Манчестер Юнайтед гузарад ва дар ин бора ба намояндагони клуб ҳам хабар додааст. ман фикр мекунам чунин бозингари ҷавони бо маҳоратро дар ҳаят нигоҳ доштан хуб аст. шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. ҳимоятгари дастаи Барселона Климан Лангле мавсими ояндаро дар Премер-лигаи Англия мегузаронад. ҷанлуки Ди Мартсио рӯзноманигори варзишӣ хабар медиҳад ки бошгоҳи Тоттенхем ҳимоятгари фаронсавиро то охири мавсими 2022-2023 ба иҷора хоҳад гирифт. ҳар ду ҷониб дар ин бобат ба мувофиқа расиданд. дар 4 соли ҳунарнамоӣ дар ҳайати каталониҳо Лангле дар Ла Лигаи Испания 828 дақиқа дар майдон буда як партофти головар низ ба номаш муҳр задааст. Барселона ва Арсенал то ҳол дар талоши ба даста ҷалб кардани Рафиня мебошанд. маълумоти бештар дар бораи роҳбарияти дастаи Челси ва ҳамлагари Лидс Рафиня маълум шуд. дар ин бора Фабрисио Романо дар шабакаи иҷтимоии худ хабар дод. ба гуфти акай Фабрисио, бошгоҳи Челси баъд аз бо дастаи Лидс дар бобати маблағи гузариш ба музокирот омадан, ҷавоби футболбозро интизоранд. Барселона ва Арсенал низ таслим намешаванд ва кӯшиш доранд ки Рафиняро ба ҳайати худ шомил кунанд. қаблан хабар дода шуда буд ки каталониҳо барои шартнома бастан бо Рафиня 4 моҳ пеш бо худи футболбоз ба мувофиқа расида буданд. Рафиня дар мавсими гузашта дар ҳайати Лидс ҳамагӣ 36 бозӣ анҷом дода ба задани 11 гол ва 3 партофти головар муваффақ шудааст. шартномаи ҳамлагари бразилӣ бо дастаи англисӣ то тобистони 2024 мебошад. тибқи хабарҳо Барса мехоҳад Депайро бо маблағи 20 миллион евро фурӯшад. дар ин бобат Мемфис дар твиттераш чунин паёмакҳоро навишт: ман мебинам ки тактикаи муайяне дар атрофи ман ҳамчун футболбоз иҷро мешавад. ҳамааш хуб аст. худо маро барои ҳамин дӯст медорад. тамоми умр ман писанди дигарон набудам. намуди зоҳирии маъмулӣ ва рафтори дуруст надоштам. вақте ки шумо озодона зиндагӣ мекунед ҳамин тавр хоҳад шуд. ин мавсим даҳшатнок мешавад. мухлисон ин фалсафаи Депайро бениҳоят хандаовар донистанд. баъзе мухлисон баръакс хашмгин шуданд. ту барои Барса зиёдӣ. ин дастаро тарк кун. шояд Куман ба ӯ ваъдаи зиёд дода бошад, вале Депай ба фалсафаи хави рост намеояд. фурӯхтани ӯ барои ҳар ду тараф хуб хоҳад буд. пули Депайро барои Рафиня сарф кунанд хубаш. дар баробари ин мухлисони зиёде аз Мемфис пуштибонӣ карданд ва гуфтанд ки мехоҳанд ин бозингарро дар оянда дар Барса бубинанд. гуфтанд душвор аст ки оё Мемфис дар мавсими оянда дар Камп Nou бозӣ мекунад ё не. хабар дода мешавад ки хави мехоҳад ҳамлагаро дар даста нигоҳ дорад, аммо клуб мехоҳад аз фурӯши ӯ пул кор кунад. ба шумо бозии ин шер писанд аст? фикри худро дар бораи Депай дар комментария нависед ва навори мазкурро паҳн кунед. хабарҳои тозаи ҷолибро дар канали Барса TG пайгир бошед. хайр.